Мега, дар давоми ҳамин зиндагӣ, мега, ма дар хиёнат кард, дар никоҳи ма буда, ба Идибеки Бохтарӣ алоқа дошт. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ҳамватанони азиз. Бародара хай ҳамад мешиносем, дигар ҳоҷат ба шинос кардан нест. Акамон Идибеки Бохтарӣ. Мақсади вохӯрӣ мо айчия, дӯстони азиз, ки дарётон боша, мо нисбати ҳамин бародар як наворӣ бигем, камтар ғайриахлоқӣ кардагӣ будем, ки мақсади гап, ки нисбати ҳамин мо нофаҳмида камтар туҳмат кардагӣ будем. Ба ҳамин хотир, вақте ки мо ҳамин навора карда будем, ҳамин суханҳоро гуфта будем, ман намедонистем, ки ҳамин бародар дар дириндаем. Баъд вақте ки ман фаҳмидем, ки ҳамин бародар хай худаш дар мисол озодӣ нест, дириндай, бо худам ҳамин кори карди, пушаймон шудам, ҳамин навора мақсад удалить кардам. Баъд ҳамин чиза фаҳмидам, ай дӯстову бародарое, ки мисол ма дам наздикам, акаи Дибек дам наздикам, мақсад мо ҳамсӯҳбат шудем дар бораи акаи Дибек. Хеле мисол дар бораи ҷавонмардиш мақсад хеле таъриф кардам, ки чунин шахсиятай ба ватанам хеле хизмат кардагиай, масалан, хеле ба ҳама маълуме, ки хеле мубориза бурдагиай. Бо вақте ки дар дарун буд, дар ҳамн дарунам хайру эҳсонкориш масъала расидагиай. Мо ин чизоро масалан факти далел қати мисол гап мезанем, ин чизоро мо шунидагием. Ба ҳамин хотир ман дар ҳаққи ҳамин бародар як камтар суханои қабеҳ гуфтам, мисол ана туҳмат кардагием. Ҳамин бародар бахшиш мепурсам ва бо мегӯм, дӯстони азиз, ки ҳамин бародара мо ҳамин суханҳоро нофаҳмида гуфтагием. Беҳтарин ҷавонмард зинда бошанд агар. Хоб, бародари азиз, апа, хоҳаро, ассалому алайкум. Хеле ки шумо навора дида будем, бародари азиз, ҳамин наворе ки нисбати ман, гӯё ман дар вақти шавҳар доштани ман, ҳатто намехоҳам номша бигирам, дар бораи шавҳар доштанаш қатиое гап задам, дар ин мақсад чӣ коро кардам, чӣ кардам, дар ҳақиқат ин чиз асос надорад, далел надорад. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ака қати гап задем, мақсад гапҳош ба ҳамон ва ё туғрӣ нагирем. Мисол, акара даъват кардем, суҳбат кардем. Яъне мо хостем, ки ба шумо бирасонем, ки мо он ҷавонмарде нестем, ки дастдарозӣ мақсад ба зани мардум кунем. Мо, алҳамдулилло, медонем, ки қатӣ ки чӣ хел гап занем, дар куҷо қадамона чӣ хел монем. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, апа, хоҳаро, ака навори кардагӣ хича, яъне мақсад мора душманмон камам кам нест, ки мақсад ки мо гумона бигардем, бигардем, худи душмана. Мо як рӯз, як 2 рӯз пеш шита будем як ҷо, ҳамин масъала омад, гап задан. Ҳамин масъала бибин ку мақсад то куҷо асос дорад. Мо акара занг задем, ака худаш гашт, гуфт: «Ман худам миём, ягон проблема нест, ман худам миём, пеш гап мезанем». А пеш омад, маслиҳат кардем, гуфтем: «Акай, масъаларо бояд баррасӣ кардан, бояд дидан дар курай». Яъне мақсад вақте ки дар вақти тангии ман худат видео кардагӣ, ҳамин ака гуфт, дар вақти тангии худат, ман намедонистам, ки худ дар вақти тангӣ. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, апау, хоҳаро, шумо вақте ки як апай, хоҳарай, бародарай, акай мебинед дар як вақти тангия, яъне мақсад 15 сутка метавонанд, 3 сутка метавонанд, ё мисол маъмурӣ мекунанд, ё ки маҳкамаш мекунанд, шумо хирсан нашед, ё ин ки дар балниса меғалтанд, шумо хирсан нашед. Ин кори тоба, астағфирулло кунед, гиребонтонам кунед, бигиред, тоба кунед. Ин кори тоба. Ҳамин милисаву балниса, яъне мақсад ё ин ки я зиндон шидан, ё ин ки мақсад дар балниса ғалтидан, ин ду чиз страховка дар ҳеҷ кас надорад, тасодуфия яке мешавад. Ман ин гапҳоро барои якҷо гуфтестам. Ин гапҳоро ман дар балнисаам будам, ҳар як одаморо дидам, ки ҳар як касо дар балнисоае ки мебинед, талхатон мекафад, пулшон даъвошон намекунад. Ҳар як касоро дар зиндонам дидем, ки ҳамин хел пулро пас мекунад, пулш ёрдамаш карда наметавонад, ки беру бурояд. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, ҳамин мардиву ҷавонмардӣ дар ҳама ҷо кор меояд. Ба ҳамин хотир ҳар чизе ки ҳаст буд, бародар мақсад худаш гуфт, ки мақсад хато кардагия, яъне мақсад касе чӣ гапе дурӯғш расондай, ҳамонро навор кардагиай, гапуша гап зад. Ака, Худованд нигаҳбон боша. Мо ягон мо якдигарфаҳмӣ кардем, сулҳ кардем, сар як дарсахон шудем, як пиёла чой хӯрдем. Асос ҳамин, бародар, ки айпишти як зане, ки тем более намешиносиш, ҳамин чиз дар кор набудае, ки нисбати як ҷавонмард гап бизанӣ. Баъд ман ҳамин чиза дар ҳаёт фаҳмидам, ки мо мардора зурмон ба макри зан намерасидааст. Чӣ коре кунем, накунем. Хай, ман занора ҳамаша дар назар надорам, дӯстони азиз, лекин заное ҳастанд, ки дар ин имрӯза, мисол, фазои интернетӣ чӣ корое кардестанд ба мақсади, мисол, машҳур шудани худшон. Ба ҳамин хотир бо мегӯм, дӯстони азиз, ки ҳаме зан мардумда ҳамата дар назар надорам, модарои азиз, хоҳарои азиз, баъзиёшда бовар накунем дар ин масъало. Мисол, бози ҳамин худтон медонем, ака, ки ҳамин тамоми ҷонкании ҳамин аксарияти ҳамин зан мардум ба мақсади ҳамин гуфтам шо, ки хайр мехапам, машҳур шудану маъруф шуданай. Ба ҳамин хотир мо мегӯм, ки эҳтиёт бошем, бародарони азиз. Хоб, бародарои азиз, апау, хоҳаро, Худованд меҳрубон нигаҳбонтон боша. Мо ҳамин чиза хостем фаҳмонем, шуморо фаҳмондем. Худо ба шукр, ки танмон саҳатай, сармон баландай, ватанмон тинҷай. Худо ҳама вақт дар болои сари тоҷику тоҷикистонӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бошаву бошаву боша. Ватанмон тинҷай ба хотири соябони мо аввалаш Худои меҳрубон худаш ва дуюмаш роҳбари давлати мо, яъне роҳбарони давлатҳои дар давлати мо, ки масалан роҳбарои муваффақ доранд. Худо ба шукр, ки ҳамино ҳастанд. Ҳаст роҳбарое, ки мақсад баъзан зердастое ҳаст, ки яъне мақсад худшон аз сиёсати имрӯза норозиянд, баъд бадхоҳию бадбинӣ мекунанд, яъне намехоҳанд, ки як ҷавонмард, як мақсад бачаҳои, як бачаи тоҷик, мисол, ба хотири ватан, ба хотири миллат пешравӣ кунанд. Ҳаст ин хел чизо 100%. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, апа, хоҳаро, ҳар чизе ки далел нест, доказать нест, бовар накунед. Бинен, наворои ман кадомаш далел надорад, доказать надорад? Ҳар чизе ҳастай, ман ҳар каса навор мекунам, аввал занг мезанам, қатиш суҳбат мекунам, баъд навор мекунам. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, далел, доказать нест, ҳар чиро бовар накунед. Ҳозир ҳар як программаҳои буромадагие, ки айтане ту ким чи, ким чӣ гап мезанад, ким кия намешносиш, намедониш, айтанат гап мезанад, хиёл мекунӣ, ки ҳама одам худаш гап зесай. Худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад, дуогӯ бошед. Салому алайкум.